салом дӯстон, рӯзои хушбахтӣ барои кулли мухлисони футбол фаро расиданд. Он рӯзое ки бесаброна интизорашон будем омаданд. Чемпионатҳои аврупоӣ оҳиста оҳиста оғоз мешаванд. Ҳамаи мо оғози ин чемпионатҳоро бо хушбахтиву хурсандӣ пешвоз гирифтем. Бозии шабро акнун ба хотир меорем. Чемпионатҳои аврупоӣ хуб ҳастанд, вале мо аз Арабистон оғоз мекунем. Криштиану Роналдо чеҳраи асосии шаби гузашта буд. Ӯ дар Лигаи чемпионҳо боз ғолиб шуд. Барои ӯ Лигаи чемпионҳои оддӣ дигар аҷиб нест. Криш Лигаи қаҳрамонҳои арабро ба даст овард. Биёед беҳтараш ин мавзӯъро дар охири видео пурра гап занем. Ҳоло шумо лайки худро гузариду аз ҳамаи воқеаҳои як шаби гузаштаи футбол аз видеои мо хабардор шавед. Дӯстон, АПЛ баргашт ва моро рақобатҳои шиддатнок дар беҳтарин лига интизор аст. Дар бозии ҳафтаи ин давр вомехӯранд Челси бо Ливерпул. Онҳо на танҳо дар майдон бориза мебаранд, ҳамчунин дар бозори трансферӣ. Аз ин рақобат чӣ интизор шуд? Тамошои онро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 бозӣ дар комментарияи ин видео. оғози ҳамаи оғозҳои мо дар мавриди футболи мавсими ҷорӣ аз Премер-лигаи Англия хоҳад буд. ҳарфи якуми алифбо А аст. Пас аз Арсенал шурӯъ мекунем. Рақиби шогирдони Артета дастаи Ноттингем Форест буд. Доминатсияи Артета оғоз мешавад. Лондониҳо бо ҳисоби 2-1 дастболо шуданд, аммо ин бозии беҳтарини Арсенал набуд. Хеле хуб ки дар Арсенал бозингарон бо ҳаракатҳои ғайриқолабӣ бозӣ мекунанд. Маҳз чунин бозингарон барои шикастани дару дарвозаҳои автобус лозиманд. Дар голи Никетия чунин амалҳоро Мартинелли кард. Ӯ режими топ футболбозро гирё намуда бо ҳунари инфиродии худ голи якуми дастаашро заданд. Ин ғалаба натиҷаи кори системаи Артета нест, аммо чунин бозингарон дар чунин бозиҳо ки система кор намедиҳад лозим ҳастанд. Хаверс аз голи задаи Сака дар ҳайрон монда шах шуд. Голи Сака воқеан ҳам арзандаи ҳамаи таърифҳост. натиҷаи бозиҳои дигар ба таври зайл аст. Ньюкасл мавсимро ба беҳтарин шакл оғоз намуд. Рақибашон дастаи Астон Вилла буд. Агар бозиро тамошо карда бошед, хуб мебинед ки Астон Вилла дар қиёс бо мавсими гузашта заиф нашудааст, аммо Ньюкаслро дар ин бозӣ манъ кардан номумкин буд. Комбинатсияҳои шогирдони Эди Хау сатҳи Лигаи чемпионҳо менамояд. 5 голи ньюкаслиҳо ба ягона голи Бирмингемиҳо имконияти надоданд. Аз ин бозӣ бояд голҳои ду бозингари нави чемпионати Англияро ишора кунем. Мусо Диаби дар бозии аввалинаш дар ҳайати Астон Вилла ва Сандро Тонали дар дебюташ дар ҳайати Ньюкасл гол заданд. Фулхем мавсимро бо ғалаба оғоз кард. Онҳо Эвертонро бо ҳисоби 1-0 шикаст доданд. Брайтон ҳам дар оғози мавсим моро бо голҳои зиёд шод кард. Ин тим дастаи нави чемпионат Лутонро бо ҳисоби 4-1 шикаст дод. Бормунд ва Вестхэм мавсимро бародаронаву ба баробарона бо натиҷаи мусовии 1-1 оғоз карданд. мегузарем ба Бундеслига. Мисле ки Кен гузашт. гузариши ӯ оғози бад барои Бавария шуд. шояд Кенро дар ҳақиқат ҳам чашм карданд. шояд тақдири ӯ қопча гол задану ҷоиза нагирифтан бошад. Бавария бо РБ Лейпциг бозӣ кардани Олмо ки Барселона 100 сол боз ӯро хайрданӣ аст, қаҳрамони асосии ин бозӣ буд. ҳангоме ки хари Кенро ба майдон оварданд, ҳисоб аллакай 3-0 буд. Кен Бундеслига ва атмосфераи онро эҳсос карду халос. Голҳо ҳам оҳиста оҳиста хоҳанд омад. Масъалаи трансфери ӯ акнун ҳал шуд. Дигар диққат танҳо ба бозӣ хоҳад буд. Аммо агар пас аз гузораи 13 сол Боруссия дигарбора чемпион шаваду Кен боз ягон ҷоиза нагирад, мо ҳама аз ханда меғалтем. Шояд барои Кен каме бигирем. дастаи Майнц рақиби аввалини Боруссия Дормунд дар мавсим буд. Дормундиҳо ин дастаро титу пора карданд. 6 голи онҳо дар баробари 1 голи Майнц фарқиятро хеле бузург карданд. Меравем ба Испания. Реал Мадрид мавсими навро дар Билбао оғоз кард. Диққат ба ин дидор зиёд буд. Тобистони дароз ҳама дар мавриди схемаи робмонанди Реал, бозӣ бо ду ҳамлагар ва истифодаи Беллингему дигарон мегуфтанд. Аз нуқтаи назари тактикӣ мушкилиҳо дар бозии Реал зиёд дида мешуданд. Мисол, канорҳо бештар холӣ мемонданд. Винисиус дар мавқеи нави худ то ҳол дар сатҳи баланд нест, аммо аз нуқтаи назари ҳисоби бозӣ мадридиҳо тавонистанд ғалабаи худро соҳиб шаванд. Родриго ҳисобро кушод. Беллингем аввалин голи худро дар ҳайати Реал Мадрид ба сама расонд. ҳама ин хурсандии мухлисони Реалро зиёд кард, вале осеби бардоштаи Милитао ҳамаро андӯҳгин кард. дараҷаи ҷиддияти ин осеб то ҳол маълум нест. агар пас аз Куртуа Милитао ҳам аз ҳайат берун шавад, проблемаҳои Анчелоти зиёд мешаванд. беҳамин ҳам ӯ тобистон Бенземаро ки дар ҷаримагоҳи рақим бозӣ мекард ва
куртуаро ки дар ҷаримагоҳи худӣ буд аз даст дод. Пас аз бозӣ Анчелоти Винисиус ва Беллингемро алоҳида таъриф карда ишора намуд ки Вини дар мавқеи нав барои худ бозӣ мекунад ва аз ӯҳдаи кор баромада истодааст. Беллингем гӯё 1000 сол бозингари «Реал» аст, ишора кард Карло. Дар бозии дигар Соседад ва Жирона бозӣ карданд. Дар ин рақобат ҳам ғолиб муайян нашуда бозӣ бо ҳисоби 1-1 ҷанбаст шуд. Аз бозиҳои Фаронса бозии ПСЖ-ро бо Лариан ишора мекунем. Неймар, Мбаппе ва Верати дар ҳайат ҷо дода нашуданд. Пас аз эраи Месси, Неймар ва Мбаппе, ПСЖ дар бозии якуми мавсим ҳатто як зарбаи мустақимам назад. Аммо стили Энрике баръало маълум буд. Фоизи идоракунӣ беш аз 90% ва шумораи пасҳо беш аз 1000, аммо гол ҳатто як дона ҳам нест. Ин аст ПСЖ-и нав. Нобиғаи футбол Криштиану Роналдо ҳам як ҷоми як рангаш зардро соҳиб гардид. Дар финал дастаи Роналдо бо Ал-Ҳилол бозӣ кард. Новбаста аз он ки Ал-Наср давоми 71 дақиқа бо шумораи кам дар майдон буд, вале Роналдо масъалаи ғалабаро ҳал кард. Ин дар ҳолест ки бозингари Ал-Наср бо ҳисоби 0-1 ба нафи рақиб корти сурх гирифт. Дар 38-солагӣ 113 дақиқа давидан ва дубл кардан бар муқобили дастае ки аз ҳама ҳайати қавиро ҷамъ кардааст кори осон нест. Вале Роналдо тавонист бори дигар собит кунад ки ӯ футболбози бузург асту дар лаҳзаҳои душвортарин дастаро наҷот медиҳад. Номи чемпионати ҷаҳонро Лигаи чемпионҳо мондан лозим аст. Дар ин сурат Роналдо дар он ҳам ғолиб мешавад. Аҳамият додед ки Роналдо дар чанд соли охир пурра аз омодагии пеш аз мавсими гузашт ва натиҷа тамоман дигар аст. Ӯ дар Лигаи чемпионҳои арабӣ 6 гол зада беҳтарин бомбардири мусобиқа шуд ва дар 38-солагӣ дастаи Ал-Насрро ба гирифтани ҷоиза расонд. Ҳамчунин беҳтарин ҳамлагар ва бозингари мусобиқа эътироф гардид. Ба Милинкевич-Савич чизе доданд, аммо имшаб Роналдо шоҳбачаи асосӣ буд. муваффақияти футболбози португалиро ба мухлисони инфиродиаш табрик мегӯем. Ба ҳамин тамом, бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисяр вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.